убайдулло раҷабов ҳунарпешаи халқии тоҷикистон ва бунёдгузори театри оина дар синни 80 солагӣ аз олам даргузашт. аз фавти ҳаҷвнигори шинохтаи тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дода шуд. моҳпайкар ёрова, ҳунарпешаи театр ба радиои озодӣ гуфт, убайдулло раҷабов рӯзи 1 июл дар манзилаш дар шаҳри Душанбе даргузаштааст. сабаби марги ҳунарпешаи шинохта ҳанӯз расман эълон нашудааст, вале ҳамкоронаш мегӯянд бемории ӯ дорои нишонаҳои COVID-19 буд. убайдулло раҷабов ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон ва бунёдгузори театри оина моҳи март ба синни 80 расида буд. дар ростои ҷашни зодрӯзаш вай дар як мусоҳибаи ихтисосӣ гуфта буд, ҳоло сухану фикри тозаеро дар ҳаҷви тоҷик намебинад, аммо ба ояндаи беҳтари он умедвор аст. 4 моҳ қабл ба суоли озодӣ ки аз умри рафтааш оё ӯ розӣ ҳаст, вай гуфта буд бале 100% аз оғоз то имрӯз розӣ ҳастам. бахусус ҳамин шабу рӯз бисёр шодам ки дар тоҷикистони азизамон оромиву ободиро мебинам. убайдулло раҷабов дар бораи дар кишвар дар кадом поя қарор доштани ҳаҷв чунин гуфта буд, ҳозир ягон касро номбар карда наметавонам ки ин соҳаро соҳибӣ мекунад. шояд ҳунармандони хубе пайдо шаванд ё онҳое ҳастанд ки андешаҳояшонро дигар мекунанд, барномаҳои хуб месозанд. аслан ҳаҷв ё танз чизи шахшуда нест. бар сари он бояд ҳамеша кор кард, такмил дод, дегаргунӣ сохт то мардум қабул кунанд. гумон мекунам ин охири кор нест. ҷавонони бисёре пайдо мешаванд ва ин соҳаро рушд мекунанд. ҳафтаҳои охир чандин нафар аз чеҳраҳои номдори кишвар бо нишонаҳои коронавирус ё илтиҳоби шуш даргузаштанд. аммо вазорати тандурустии Тоҷикистон даргузашти онҳоро ба COVID-19 пайванд намедонад. худо манзили охирати устод убайдулло раҷабовро обод гардонад. Пари-матч. Играют они. Побеждаешь ты.